Мона ки асал ки бираса, инами такун маҳкам мешавад полный. Бози асале ки овардагиан ё ин норасия. Инамита бояд печать шавад, дидӣ? Ината болош бояд маҳкам бошад. Маҳкам кунад, дига намеян. О, не ки маҳкам ки кард, асал уже мерасад. Расидагия асал. Бози асал норасия. Дидӣ? Асал норасия. Ана, не сфидак сфидак ё тухман, дидӣ шу? Тухми чи? Замбур. Мем замбур ҳамин тариқ пайдо мешавад, ҳамун шукуфакоина, дидӣ шу? Дурунда? О, инам сфидакон ку. Ну, ну тухми замбур ҳамун тухми замбур. Пайдоиши замбур ай ҳамун мешавад. Ине печата ин нигоҳ, намеомаш. Ина тухма ина. Тухмиш замбур мешавад, ба асалаша мекаши? О, мебурӯяд. Мебурӯяд, ҳамун туни ҳамун чи ки бурумад мешавад замбур. Биё метим дам. Инами ду рӯз се рӯз баъд бояд бубурӯяд. Инами замбур бояд бубурӯяд. Ду се рӯз баъд инами сирхӣ. Даҳаниш маҳкам. О, даҳаниш маҳкам мебурӯяд, ака. Дурунш чи, тухм хок ага? Дурунш замбур, ами замбур чора мебурӯяд, паракош свет ёшун. Инами, о, на. О, инами нав бурмадагия ина. Дидиш? Замбури нава ина. Инашам ҳамун хел. Ини камкамаш чи? Ё нарзамбурам, ё бездельникам. Пату мехӯранд хуб, ё дар майинус. И замбури нарзамбуршам ҳамун. Я чё сир кардагия? И ҳамун ҷо ки ковоки биёем тариш мекунам. Ковоки биёем тари чиш мезанам. Ҷо ки наша. На модарша дидӣ? Ина ина поёна дидӣ? Ина. Ина исра. Боз айс мебурӯяд. Ина. Нама? О, ана модари замбура ина. Матка намеяд, дидӣ? Ина модари замбур ана. Мегардам. Даяш ята? О, даяши як модара. Тухм мепартояд, ӯ мешикарда ҳамита, да? Ҳамун фақат тухм мекунад, тамом? Фақат ҳамун якта тухм мекунад. Нами ами замбура полный рубловка намун мекунад. Модара намуа. Мо бигири бари ягон ҷо ҳама қафош мераванд, на? О, о, ки бирава тамом меравад. Модара, да? Не ҳамаш тухма, ин тухми замбур. Ҳамаш тухма. Наштас вақт аст, бемор вақт. Бемор ду ҳафта вақт. То что и асале ки овардаги, ин асал ба ҳамин продукт хичо намерасад. Инае ки мебинӣ ку ине, инаи рак сирхак зарда. Инаи дидӣ шу? Сирхак зарда ки нетемем шикофакоро. И хирокаи ҳамун чиай? Замбуре ки мебуроя ай чиш ку? Замбури ёш. Мебуроя ин амира мехӯрад. Талқун анамиай. Ина талқун задагиай барои бача. Бача ки бурумад, инами бача инами анони мебурад, инами тарин тарин. Свидак свидак на паракош на маълума ки нав бурумадаги. Ина фақат мехӯранд талқуни ина ки намеом бачаам. Ё бояд талқун бихӯранд. Си беҳтарин дар замбури асал, си бақувваттарин калораи сахт дораву чи ҳамин талқун оида барои фарзанди худаш чиш медад зӯршона. Я мехӯра ба асала пур мекунанд? О, ура мехӯра, мисол замбур чанд рӯз даи дурун чӣ мена фур мегарда, мебина, мефаҳма. Баъд ҳар замбур дар ҳар кор чӣ мешавад? Мемонанаш, вазифааш метаҳанд. Як занбуре ҳаст, ки бор меорад, як занбуре ҳаст, ки тоза мена, як занбуре ҳаст, бо як кори гаша мекунад. Ҳамита, короче, чӣ мекунанд да ин занбур? Вазифадоруш мекунанд да. Ду рӯз, 3 рӯз ҳамин рӯз яшин мешинанд.